алҳамдулиллоҳ. пеш аз ҳама алҳамдулиллоҳ. ҳамаи ин натиҷа аз Худованд аст. ташаккур ба ин ҷавонҳо, ки бо ма ва бо падари ма пеш аз 20 сол буданд. ташаккур ба дастаи ма, AKA мураббии ма Хавер. ма ӯро хеле дӯст медорам ва ҳамаи дастаи худро ташаккур. имрӯз ман мехоҳам эълон кунам, ки ин охирон ҷанги ма буд. ман дигар ба ин ҷо бе падарам баромадан намехоҳам. ин аввалин ҷанг буд баъди ҳодисаи рухдодагӣ бо падари ма. вақте ки UFC ба ма занг задан ва Ҷастинро пешниҳод кардан, ман бо модарам гап задам. ман бо ӯ 3 рӯз гап задам. ӯ намехост, ки ман бе падарам ҷанг кунам. не ки ман ба ӯ ваъда додам, ки ин охирон ҷанги ман мешавад. ва агар ман ваъда додам, пас ман бояд дар ваъдаам истам. ин охирон муҳорибаи ман буд ва танҳо як чиз аст, ки ман акнун аз UFC мехоҳам. рӯзи сешанбе шумо бачаҳо маро дар якум рақами рейтинги паунд фу паунд монед, барое ки ман ин чиза сазовор шудам. ман чемпиони бебохтам ва 13-0 дар UFC, 29-0 дар карьераи профессионалии MMA. фикр мекунам, ки ман ин чиза сазоворам. ташаккури зиёд Ҷастин. Ҷастин, ман дар хотир дорам, ки соли 2016 то ба ман кӯмаки сахт карда будӣ барои вазнпартоӣ. раҳмат бародар. ман медонам, ки берун аз қафас ту инсони беҳтаринӣ ва ман медонам, ки ту наздикони худ нигоҳубин мекунӣ. ман оиди ту бисёр чизҳоро медонам. бо волидайни худ наздик бош, барое ки як рӯз не як рӯз онҳо мераванд. мо намедонем, ки пагоҳ чӣ гап мешавад. раҳмат бачаҳо. раҳмат устод. ман тура